марҳамат кухни гарнитур фармоишо қабул мекунем. Марҳамат светои аднатони сурх коричневи хокистаранг мрамарои аднатони тумучка ҳам отдельно фурӯхта мешавад, мойка ҳам отдельно фурӯхта мешавад. Марҳамат дивани холи аз тагаш мебарояд сегона, яъне ки тройка мегӯянд. фармоиш қабул мекунед, метавонед материалҳоро интихоб кунед. Кадом материале ки стол, стул, яъне курсию мизё барои ошхона, барои офис, барои хона, санги мармар, пашти ранги шиша, бо кресло дорем барои офис, хоб барои мағозаҳо, барои хона. Муҳтарам, яхдонҳо хоб дар ҳолати хуб қарор доранд. ё ки таъмир талаб дорем, таъмира мекунем, харид мекунем, фурӯш мекунем. Любой намуди хизматрасонӣ дар мо Баҳромҷон ҳаст. Любой Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Имрӯз мо хунабозори Панҷшир омадем. Я видео карда будем бенарх, ҳаматон комментарияда нависед нарх. Канали мо Нархтиҷи фақат нарх шикайти мешавед дӯстони азиз. Мебелои истифода бурдагӣ, кухни гарнитуро, спални гарнитуро, двухъярусный кроват, ҳама чи ҳаст азиз. Қариб видеомон ай ним соат зиёд шудагӣ. Ба фикрам ду қисм мешавад дӯстони азиз. Видеомоно то охириша тамошо кунед. Бо чизои фурӯшӣ дошта бошед, меблои фурӯшӣ дошта бошед, ягон битои техникаи фурӯшӣ дошта бошед, ҳамаша занг мезанед, ягон нарх кати муайян мекунед, мехарам. Дӯстони азиз, ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Мо сар кардем. Рафтем. ровно 1 минут дигар вақтонро мегирем дӯстони азиз. Бахшиш зиёд саршавишта порча нишон додаги кухни гарнитуро, стуло, диван кресло ҳамашон нав. имрӯз ҳамаша нишон метем, нархошон кати маълумот метем. Дӯстони азиз, видеомо тамошо кунед. Лекин 90%, 80% одам беобуна тамошо мекунанд. Барои ҳамоно ин гап. Видеои гузаштаги моро инамин видеоро тамошо кардаги набошед. Инамин двухъярусный кроват, спални гарнитурои истифода бурдагӣ, ҳамаш ино порча нишон метем. Ҳамашон истифода бурдагӣ чизҳо. Агар шумо да ҳайна тамошо кунед, маъқул шавад, гузаред, тамошо кунед. Нархошон кати пурра маълумот додагим. Бо ягон чи дар кор боша, дар комментарий нависед, мо ҳаракат мекунем ҳамон чизҳоро съёмка кардана. Гапои хуб нависед, гапои хушрӯ нависед. Барои дастгиритон раҳмати калом лайк мондед. Обуна нашуда, подписка нашуда 90% одам тамошо мекунанд. ҳамон одамо шумо да як видеои моро қадрдонӣ карда, меҳнати моро қадрдонӣ карда, якта лайк монед, комментарияда агар ҳамин гапҳо мо шунидагӣ бошин, Тоҷикистон ба пеш нависед, ҳаматон дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Мо видеои нав барои шумо мебарорем. Марҳамат. хоб марҳамат кухни гарнитур фармоишо қабул мекунем аз 1600 сомон то 2500 МДФ. светҳои бисёри муштариҳо моро светҳои аднатони мегӯянд. ина марҳамат светҳои аднатони сурх коричневи хокистаранг мрамарои аднатони. марҳамат даро ҳама марҳамат Баҳромҷон метавонад ки мана даро ҳама насос оҳиста оҳиста пӯшида мешавад. ягон ҷои задан сахт маҳкам карданаш нест. хоб аз 1600 сомон сар мешавад то 2500 фармоиш қабул мекунем. хоб марҳамат бубинед дар бозор стандартҳои 1,80-2,40 3 метра дорем. фармоишо бо ҳар хел любой намуд фармоиша қабул мекунем. ҳам харид мешавад, ҳам фурӯш. пешниҳод мекунем Баҳромҷон. марҳамат косашвак ё ки якта тумучка худош тоқа 450 сомонӣ. мана 450 сомонӣ як тумучка. бале бас ням тумучка қати вайш. тумучка ҳам отдельно фурӯхта мешавад, мойка ҳам отдельно фурӯхта мешавад. дар маҷмӯъ ма 450 гуфтесам, отдельно ҳам бисёр одамо метавонанд ки якта ҷудогона монад. марҳамат мана хоб 2,40 ҳастай бо МДФ ҳам простоиш ҳастанд 2400 сомон. бо ҳастай МДФ МДФ ҳазаму чи 400-500 сомон разница дорад. тамом баландтар ё пасттар МДФ. фақат даро МДФ меоянд. корпус ҳамо Қазоқистону Россия меояд. разница байни инонаш 500, 400, 500 сомон аст. зиёд не. Ё 3 метра. бале ҳама светош ҳаст дӯстони. бале марҳамат тамоми намуди ранго ҳастанд. кадом аднатони чӣ хеле то мефурад МДФ Қазоқистон, Россия, Узбекистон чӣ хеле бошад. марҳамат метонем ина ҷои вай ҳастай барои косашӯӣ ҳам простой ҳастай, ҳам мисол
коричневый ҳастай бо камтар чуқра качествоаш дигар хел. Агар дар умум мана Баҳромҷон агар ягон кас заказҳои хонаи мо гуфтем ки 1600 сомон сар мешавад то 2500 дар ҳамонҷа як табуреткаи барои ҳамон муштарӣ барои ҳавасмандаш ройгон меравад. Як табуреткаи плинтусо ройгон меравад. Качества чизои қиматтар мезанем дар фармоиши хонаҳо, чизои қиматтар мезанем. Метонем пешниҳод кунем. Витишка 400 сомония дорем, 500 сомония витишкаҳо дорем. Ҳама муштарӣ агар фармоиш битад мо мечаспонем ва ё сумшонат ҷудогона гирифта мешавад. Ҷудогона. Марҳамат. Бениҳоят бақувватам баландишон 90 аз замин, пастай 83, 90, чил болошон 60 мия. ҳисоб кунед ки то ҳамон потолоки шумо бояд обязательно 220 бояд бошад. Бале, бале, ҳамон девор бояд обязательно. ин баландиш чанд мешавад? 60 тиҷон. Баландиш 60. Ҳамин мешавад. 60 дига фартук миад, 120 ба 90 дига 210 мешавад. Дар маҷмӯъ дар 210 баландӣ ҳамин чиз 100% ҷо мегирад. Ягон майда ташвиш нашед. Ино ҳама стандарт қатъиян. Расчёти хона, ошхона, офис ҳама ҷора гирифтагием. Марҳамат муштариё. Марҳамат муштариёи муҳтарам, як шӯъбаи бод нав барои тройкаҳои ҳозиразамон современного типа рӯсто меган. Ҳастай диван бо 2 креслояш, ҳастай дивани холӣ аз тагаш мебарояд, ҳастай марҳамат дивани холӣ аз тагаш мебарояд. Марҳамат. чанд сомон? Хоб 2200 сомонӣ аз тагаш мебарояд. Двухспальни кроват мешавад. Бо метавонед ки вай ҷамъ карден таг 2200 сомонӣ. ҳастай марҳамат аз тагаш намебаромадагӣ Баҳромҷон, мана аз тагаш намебарад 1800 сомонӣ. Фақат барои шиштан аз тагаш намебарад. ҳастай сегона, яъне ки тройка меган. 3800 сомонӣ дар шаҳри Душанбе, дастрасиш ройгон. 3800 сомонӣ. Диван аз тагаш мебарояд. Фармоиш қабул мекунем. марҳамат муштариёни муҳтарам, фармоиш қабул мекунед. Метавонед материалҳоро интихоб кунед. Кадом материале ки ба мисол шумо маъқулай, марҳамат қабул мекунед. Фармоишам қабул мекунед. Марҳамат. Дӯстони азиз, шумо гуфта будед кожи не ина иҷа ду намудина. Бале. Вайш аст ин фил материал аст бо ина кожа. Бале. Кожи не дӯстони азиз. Кожи не бор яъни ҳама ино агар яке мабодо ягон вай чӣ шавад, ягон доғ гул ягон чиз пайдо кунад, метавонем ки чистка химчистка цина ягон бе ягон проблема ҳамаш химчистка мешаванд. Материалҳо испортид намешаванд. Материалҳо качественанд. Метавонем ки тоза кунен хафқати ё ки вай чизои химикатҳо қати пожалуйста ино испортид намешаванд. Материалҳо ҳамаш кафолат доранд. телефонҳо ҳаст, фармоиш ҳаст. Марҳамат, ҳама вақт мо дар хизмат тайёр. саломат бошед. марҳамат муштариёни муҳтарам, имрӯз пешниҳод мекунем як шӯъбаи нав дар бозори Саховат бо шуда шуд. Имрӯз вай пешниҳод мекунем стул, яъне курсию мизҳо барои ошхона, барои офис, барои хона. Марҳамат, стол иборат аз 4 та стул. Хоб, болош чӯбин, нархаш 2200 сомонӣ. Почо ҳам чӯбӣ дорад, ҳам оҳанӣ. 2200 сомон дар шаҳри Душанбе, дастрасиш ройгон. Хоб, ноҳиё тор мошинои вай мусофирбарда бурданаш ройгоне, баъд уҷаша шартнома мекунанд. Мехоҳед дар ҳамин шакл, мехоҳед дар ҳолати упаковка, яъне печонидан равон карда мешавад. ҳастай бо чортага, ҳастай ҳамин хел 2400 сомон. Санги мармар, пашти ранги шиша 2400 сомон. Чортагаш бо дорем пешниҳод мекунем барои 6 та меҳмон, 6 персона меган. Русиха 6 персона 3600 сомонӣ. Дар ҳолати нав қарор доранд. ҳолаташон хуб аст бениҳоят. Фармоишам ҳаст. Одамо бисёр фармон мекунанд хеле биёред. Баъд дар ҳаминҷа бо кресло дорем барои офис, хоб барои мағозаҳо, барои хона фарқ надорад. Дар маҷмӯъ калону майдаш якташ мумкин ин вай бошад. Роликови 1800 сомонӣ. 1800 сомонӣ. Марҳамат. Марҳамат муштариёни муҳтарам, яхдонҳо дар ҳолати хуб қарор доранд. ҳам аз дохили ҷумҳур ва ҳам аз беруни ҷумҳур дохил мешавад. Бисёртар шаҳад Федератсияи Россия меёранд.
индезит марҳамат хокистаранг нархаш 2800 сомонӣ. Аристон халадине ки российский хоб 3100 сомонӣ. Як моҳа кафолат мана дохилаша бинед. Аз нав ягон фарқияте надорад. амино ҳичи набуданда 5-7 сомон зиёдтарана кам не. марҳамат боло халадиник тагаш маразилник 3100 сомонӣ. як моҳ кафолат доранд. дар ҳолати кафолат мо метавонем таъмир кунем ё ки 30 рӯз бо алиш карда шавад. марҳамат халадиники стинол аст. халадиники индези 2600 сомон. двухкамерни вобаста ба размер ва объёмошон состояниёшон мо дар умум мегӯем. марҳамат халадиники индези бо Nord Frost халадиники марҳамат 2900 сомонӣ. инам хокистаранг. инаш коричневӣ санди 3300 сомонӣ. агар дар шумо агар вариантҳо бошад ё халадиники майда дорен ё ки таъмир талаб дорен, таъмира мекунем, харид мекунем, фурӯш мекунем, любой намуди хизматрасонӣ дар мо Баҳромҷон ҳаст. любой намуди хизматрасонӣ ҳам харид мешавад, ҳам фурӯш мешавад, ҳам таъмир карда мешавад, фарқ надорад. муштарӣ чӣ хоҳиши ки дошта бошад марҳамат. муштариҳои муҳтарам, суроғаи мо дар умум бозори Саховат аниқтараш Паншер, бозори Саховат аниқтараш Паншер, расчёти телефон бозорро бигирен. рақамҳои телефон ба мо дар тамосен 98 35 37 бо як панҷи дига. такрор мекунам 98 35 37 бо як панҷи дига. дуюм рақаме ки дар тамосем WhatsApp ҳамаи чизо ҳастанд. хоб 987 654 379 дар тамос бошен. хариду фурӯш ҳамеша мо тайёрем. ҳам харид ҳам фурӯш. марҳамат муштариё. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.